ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Тамошобинони азиз, ин дуконе ки ҳозир ма ба навор мегирам, аллакай анамин либосои кӯдаконара ма видео карда нишон дода будам. ҳозир якчанд анамин навинкоршон омадагӣ ҳастай. хостам навинкора шумода нишон диҳам. касое ки мефора мисол маъқулае ки дигар нархоша донанана ин дигар либосора ду-се видео пеша тамошо кунед, ҳастан ино нархошон. ин видео аз корвон тарафи 7-12 якм рият, тарафи вай тило бозор якм рият, рақами 48, рақами анамин магазин. марҳамат, ана ин тройка новинка омадай. И аз чанд сола то чанд сола яй? И тройка аз чанд сола то чанд сола буд? аз 1 сола то 3 солара мешава. дора размер. ина нигоҳ кунед. брукчаш бори турецкия, на? брукчаш хел розовый рангаш. иҷада хел сафедча омадиста. розовичай ранги брукуш. анам хел курткача дора, капюшон ва анам хел футболка. нархаш 250 сомон. на марҳамат. оз дигар чизошам новинкое ки омадагӣ ҳастанд ва ёрам нишон медиҳам. и курткачора нишон додагиам 140 сомон, 150 сомон будана рангошон. ана новинкаи дигаре ки ҳаст, аҷоиб хушруча курткаира бине. тройка инам. и чанд пул? то чанд солара мешса? то 5-6 солара размер доштаян. нархаш 280 сомон. ина брукчаш ваяй джинсакайда, джинси молочный на курткачаш. брукаш начос надорам, хел брукай на футболкачаш. бо чӣ ранго доран? ҳозир нами дуюм биад, ҳамаш қариб новинкай, ҳамаша нишон метиҳам. ана вай розовый фиолетовиш бине. и дигар рангаш фиолетовый. бо ҳозир новинка ана ин безрукавкаяй. и чандай? кахушрае 250 сомон. инаи дӯстони азиз анамин тройка кофточкаша бине. худаш пеш единорог кӯдакона аз мебинанам хе мультяж ниёра. пеш единорог хафо ҳозир анаи брукчаш бори мишок дора катиш. бисёрам хушрувак. то чанд солае вай? то 3-4 солара будай размер. ана баъд джинс омадагиай. джинсовкаи хушру. и чанд пулай? 270 сомон. тройка я? ана барои духтарако. тройка. аҷоибак. қафоша брукша нишон метиҳ. анаи брукчашай. худаш ремешок дора бо брукаш. то 3-4 солара ҳастай 270 сомон нархаш. як бор ранги дигаришам нишон тед, розовий дигариша. инаи розовий баландай мехош, бо ҳаст розовий пастарак. пудровый цвет мегам ба фикрам. анаи розовиш бо пастаракай. бинед чӣ хел хушрӯяк. 270 сомон анамин тройка. дар анамин магазини рақами 48. биёед тамошобинони азиз аз наздик бинед. ва ҳамин чӣ нархе ки ма гуфта истодам, ана худи савдогарам ин нархора чӣ хеле ки мешнавед номбар карда истодааст. и 250 сомон вая бачагона. тройка инам. то чанд сола яй? инам майкача дора. то 3 сола. ира брукчашам хе ғавсакай. бине 250 сомони. биёед бо худотон нархнаво кунед, шояд ки бо арзон кунанд. ям тройка. анаи тройка 160 сомони. курткача дора. брукчаш ваяй начосак дора, ғавсак. анаи тройка 150 сомон. ям турецки футболка вай брижаш ва намхе жимпираки ғавсак 150 сомони нархи вай тройка.
бо новинка ягон чиз дига ҳам омадагӣ ҳаст. нишончи спортивкои новинка. ҳанаи спортивко ғафсак барои духтаро. Ино чанд пул? 150. То чанд солая? 104. То 3-4 солара 150 сомон. Туркия ина? ҳам духтарона доран, ҳам барои бачаҳоям доран. ишонтед бачагонашам. Анаи барои бачаҳо ино чанд сола? То чанд сола? Чанд сум нархаш? 150 сомон то 3 солара. Спортивкаи бачагӣ. И пад намекада боша? Хушвак неким. Ғавсак. Брижаша ихе нишонтим. На брижаша натунияй. Дохилаш начос дора. Бори дигаре ки ҳаст, анам хай жимпирчакои ғавсаки фасон турецки. Ино 90 сомонӣ гуфтан. То синфои 3-4 мешава. Ира бине вязаный. Аз ин сафедчам ҳаст. Мисол барои мактаб агар гирифтан хоҳед, ҳастай сафедчам. Ина бине туркӣ гуфта навистагӣ ҳаст. бо омада дар бораи ҳами сифаташ, дар бораи намудаш метавонед аз наздик худи шумо тамошо кунед. оз дигар сафедчам нишон метим. анавай болода сафедаш наздик охай флоредча ба ҳазуртарак нишонтем. дигар чизоша нархоша гуфтагим тамошобинони азиз. шахсоне ки нав тамошо кардести ани видеора, ана марҳамат. дар видеои чанд қапешам нишон додагӣ ҳастм дига нархҳои дига ҳами либосора. ям 90 сомон. анами жимпираки туркӣ то анами синфои 3-4 ё размер ҳаст. тамошобинони азиз, дар ҳами дукон инчунин анамхе вадаласкачаҳои майдаҳаки арзонтарак ҳам ҳастай. ино то чанд солаян вадаласкотон? То 2 солара мешидай. нархошон? ай 15 сомон буда дӯстони азиз, арзон. ҳамхе туркӣ сафед, сери, кабуд, ҳамино ҳамаш 15 сомон нархаш. инчунин ҳамхе шапкачаҳо ҳастай барои духтарако, барои бачаако. ино чанди? 15 сомон. иёям туркия? анаи рангошай. на бачагонаошам хушракай. 15 сомон як донаш. то 2 солая мумкин иё майдакан маълумай. баъд ҳастам хе калгуткиё. и калгуткиё ваян ароматниян, бӯи нағз доран. 45 сомона нархаш калгуткира. то чанд солара? то 7-8 сола ҳамхе калгуткиёи туркӣ. пад намезанан, катушкӣ намекунан. то анамин 7-8 солара ҳаст. 45 сомон нархи як донаш. хулас дӯстони азиз, биёед бо аз наздик худи шумо бинед ва баъдан харидорӣ намоед. бо мо бошед.